Şuna bu tomonda qara, bu tomonda araba. Ay kimlar? Çu. Ay qordan ama. Çu. Все, сейчас это загоним, потом остальное. Что? Что? Besten ya tamam. Besten ya tamam. Ya tamam. Hey. Nizamuddin. Изурай, охи. Не надо. Ой, душа. Давай, потихонечку. Вот Ой, так. душа бу. Haydi haydi. Haydi. Ço. Hep. Ya karıs kırdı. Tamam. Ço. Давай. Потихоньку. Bu kadar safar oynamak kıbra. Ne yapabilir o var? Ha, tak koydu. Şunu hayda bak oturuyor sadece. Doğru ne bakıyor?
Yura давай сыркине. Ne? Ne uçağı bana bunu bıraktım oğlum. Çok kanka. Boşuna girsen ассалому алайкум тамошобинони канали маъмур аз яхуш омадем ба канали мо. имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи тубек фермаи ҳоҷи абдувоҳид ҳозирак аз давлати беларусия 53 сар буқаҳои сиёҳала пародаи галштен ва чорнапёстр. бародаро ҳозир дар давоми видео ҳамаи маълумотоша метем. خب شما باشد نوار را تا آخر تماشا کنین، همه معلوماتش را بگیرین، بعداً خریدار انیق شده مصلحت خوب کرده بعداً زنگ زنین برادرها. خب ویدیوهای ما معقول باشد لایک ها را فراموش نکنین، لایک ها یاد نبرید. کسانی که در کانال مهمون است حتما با کانال ابونه شوین. حاضر ما از درونی بخوا در آمده با شما خوش رو کرده نوار کرده نشون میتیم برادرها. همه معلوماتش را میگیرین. سراسیمه نشیده навора айавал то охирша тамошо кунед. Хоб бародаро навора сар мекунем, то охир тамошо кунед, лайко аёд набуроя. Касоне ки эконом печка харидорӣ кардани ҳастанд, эконом печкаҳо омодагӣ аст, эконом печкаҳои оригинал истиҳсоли Ӯзбекистон. ғайр аз ино барои чорбопарҳоро драбилкои универсал дорем, беҳтарин сифат фирмаи Алтимур. ҳамаи намуди обмоткаи алюминий, обмоткаи медӣ, хоб ҳамаи намудош ҳаст бародаро. 3 киловатта, 4 киловатта, касоне ки киловатти калон мепурсанд, 6,5 киловатта хеле намудошам ҳаст. Касида дар кора муроҷиат кардан мегирен. Видео шавоз дидестен, рақамо дар рӯи экран, телефон, WhatsApp ҳаст. барои драбилка алоҳида номер мемонем, барои молҳо алоҳида номерора алиш накунем бародаро. дӯстони азиз, бисмиллаҳи раҳмони раҳим карда навора сар мекунем аз дуруни буқаҳо. буқаҳоз 4-5 рӯз раҳда гаштаго омидааст, мумкин аст 6 рӯзам ра гаштагӣ боша. хоб барои ҳамин ҳозир ҳам гушна ҳам ташна аз ҳамин ҳисоб молҳо шикамошон камкам даромадагиа бародаро, ҳаминам ҳисобда мегирем. агар ҳозир торикида навор кардестем, дар навор камбудӣ боша, пешакӣ узр мепурсем, лекин ба қадри имкон мо сиёмка карда ба шумо нишон метем бародаро. хоб ҳамагӣ 53 сар буқаҳо омадагӣ аст. чӣ хеле ки гуфтем, буқаҳои чорнапёстр ва пародаи галштен. исолашда бародаро, ахирон партия исолашда. барои ҳамин ҳаракат кунед. сезони буқабандӣ сар шидагиай, рӯзо салқин шидагиай, фақат ҳаракат кунед, харидорӣ кунед бародаро. рӯзо салқин нашуд весгириш фаъбе шудан ягон камбудӣ намешавад. иншоалло коротон 100% пеш меравад. хоб барои зодгирӣ ҳам мешавад бародаро, барои бастанам ҳарду вариантам беҳтарин вариантвай, ҳарду вариантам. хоб весошон ҳозир мепурсем, гап мезанем. хоб касоне ки майда мепурсанд, даи пара майдаошам ҳаст бародаро. хоб весошон сабук, ба харидорам сабуктар меғалта нархаш. истудам майдош ҳаст. ҳамагӣ 53 сар гуфтем ку. нарх навошам ҳозир мепурсем, баъд мемонем ё кило баркаш меша ё поча савдо. ҳозир ай ҳоҷӣ мепурсем нархошам, баъдан гап мезанем. харидори аниқ ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунем бародаро. ҳозир дуруни и буқаам даромада якбор тамошо кунем. дӯстони азиз, вазни буқаҳо аз 250 кило сар мешудааст то 470 килора буқаҳо будааст дар ҳамин ҷа. нарх навошон поча савдо будааст. аз 16 000 сомонӣ то 26 000 сомонира буқаҳо ҳаст. аз 16 000 сомонӣ то 26 000 сомонира боз ҳам муомила дорад, конкретна муомила дорад бародаро. харидораи аниқ занг зада савдо кардан мегирен. хоб суроға ноҳияи рӯдакӣ, деҳаи тубек, фермаи ҳоҷи абдувоҳид. бемалол хоҳишмандон метавонанд ферма омада ай пеш дида интихоб карда бигиранд. видео дарозам боша, ҳамин якта ба якта ай дурунаш
даромада мо навор карда ба шумо ҳаракат карда нишон медиҳем. хоб шутоби харидоро хушруд тамошо кунам бинам. хоб чӣ хеле гуфтем оли хоб бефаран айра омадагӣ иншоалло. хоб 3-4 рӯза полни худшона гирифта ба худшон меоя. ино ҳамаш хоб карантин укол ҳамаша гирифтагай. мо рӯзи омадагиш сёмка кардастем. хоб ториктарай аввали видеодам гуфтем агар дар навор камбудиё боша узур барое ки барвақттар успед накардем. мана майдатарош касоне ки бухои майдатар мепурсидан майдатарош ҳам ҳаст. ай 250 сар мешава гуфтем ку я бор мози айдурум медурум. мана бародаро бухо ай қафошон пародошон беҳад зур бухои пам почош ғавз миён дарозӣ вайш ягон камбудӣ надора бародаро ҳама шохдораки базеб. бисёр кас мепурсидан ки ҳами бухои галштену чорнапёсир ёфта битина бародаро ҳаракат кунем ки омадагӣ ай партияи навш. харидоро бана ҳаракат кунем бародаро хай навора дароз намекунем. рақамо дар рӯи экран мешавад. касе да чандта дар кора муроҷиат кардан мегирем. телефон ватсап ҳаст 2-3 номеро мемонем ҳатман аз номи канали мо муроҷиат мекунем бародаро. саломат бошен сарбаланд бошен. хоб касе навора то охир тамошо кард дар комментарӣ рақами 29 нависен чанд кас то охир тамошо кардагиша бифаҳмем бародаро. хоб лайкҳо ҳаёт набурояд. саломат бошед. наворҳои зур ҳоли айпеш аст. аз канал дур нашавед.